Салом алейкум, бародаро, хуш омадед ба канал. Бародарои ман ина барф нормални зад шаҳри Душанбеда, бародаро. Якам барфа сипкада боша бовои барфи соскинӣ мерем саҳар. Майдун чака бозӣ накардеста. Мошинаро дарахтесем, бародаро. Бинен ҳаловат барем. ина бародаро барф майда задеста. Ҳаво акҷо яка намози аср гузашта камтар торик шид. ҳаре ҳамо видеомо камтар телефонимо чанд қап пеш меёрад дар паноҳ эҳтимол шумо баро лайк разед.